Мо қарор дорем дар шаҳри Самара, дар шаҳри Самара, бародари азиз. Хуб аст, тинҷи ҳозир. Салам алейкум, брат, я подъехал, вот, Крымская 10. Ты вот так газуешь, брат. Мы тебя здесь. Хуб аст, тинҷи мардуми шаҳри Самара. Мо давно эфир накарда будем, бачаҳо. Корбори бобоҷон соз шинкастум. Фақат галстук надорум, прическа бомба, и сидим и общаемся. Что там? Есть какой-нибудь А. мешочек, что-нибудь такое? Бачаҳо, як ҳаҷара бигиред, паҳн кунед эфира, дар рӯи экран дубор лайк бизанед. Ку як чахчах кунем, алҳамдулилла, бо кор борум соз шида. Если когда надо молчать, скажите, я молчу, хорошо? Нет, ну, вообще-то говорю, на время съемка. Когда первый день Чтобы их не мешать. очень жалко. Второй день Хеле бачаҳо сози, тенҷи, алло баракатон ҷа. Ай Самара ҳасте, бачаҳои Самара, ягон касаш? Давно эфир набуд. Ассаламу алайкум, ҷамоат. Бародаро азиз, чакади. Like money, like money. Ҳама качиз медонам. Когда я захожу, всегда like money, да, брат? Да, здесь вот надо нас включить. Хорошо, хорошо. Скрывать камеру, вот. Свет, ами чихе тоҷикиш кинем, бачаҳо, ман. Шумо менависе автоматик перевод. Ку ягон кас нависе ягон чиз. Дядя, мы из Москвы, у нас проблема с выпадением волоса. Сколько денег нам нужны на это? Ну, вам нужны, брат, то, что сначала вы лучше отправляйте фотографии голову из четырех сторон, чтобы посмотрели. У вас одноэтапный, двухэтапный, трехэтапный, вот это моменте надо. Да, тебе было. Спасибо, Давлатулла. Ана Михаил бачо. Брат, вы номер пишите, пожалуйста, мне на прямой эфир. Москва, Самара? Алба. Самара. Какой писать побольше? Вазият безеб ку Орск, Оренбург границада. Намедонам, ростиш, ма дар ҷо набудам. Бачаҳо, нигаҳ кунед, 17 20 касе дар рӯи экран дуборам табзан, лайк шава, одам бисёрташа чахчах. Номери оставьте, ну, пишите там оба. Сейчас, подожди, подожди, мама напишу. Дар ки рӯй кунем сурат? Дар озина рақамҳоро навиштаеста дар поён, бародарҷон, дар ҳамаи мекунам. Дар Москва қарор дорем. Дар Москва қарор дошта бошед, метро Некрасовка, Шероина. Ин ҳама номроро нависем, дар номро закрепить мекунам, ҳамин я бигире. Билайн бизнес какой-то там. Айра? Бачаҳо, ина номро дар поён навиштем, ина Оғузмед навиштаи шуку 960 808 55 88. Ай чор тараф сураги дар сар шуда, ҳами ватсап шуд. Дар рӯи экран, бачаҳо, бизанед. Як вахил наше, бачаҳо, вахил наше, бачаҳо бисёр доранд, суолу ҷавоб кунем, шахса кунем. Акаҷон, ман 3 сол мешава ба бедокумент ҳаст. Акаҷон, ягон канали ма бедокумент. Акаҷон, ман 3 сол мешавад бедокументам ҳаст. Акаҷон, ягон канал, ки ман документ кунам? Акаҷон, фаҳмидем шуморо, бедокумент ҳам бачаҳои граница мебаранд, ҳамора пурс, баъзе каналҳо доранд. Ман хеле ҳозир надорам, барое ки дар Тоҷикистон будам, я 3 моҳ шид, ҳозир Самарадам, дина омадем, ростиш, задержка шид самолёт, билет нусӯхт, дар Самара мондем, ҳозир аиҷа баъд мерем Москва. Или хорошо плати. Масъалаи гарантиш, ай номи худат бирем гап занем, ака. Бале, гаранти аввал ахириш парвардгоҳ ҳаста, бале, ай номи ман гап занем, скидка мешава. Ҳоҷи, хайр намекунӣ сарам. Дар Тоҷикистон зора карам, биёе, бачаҳо, кӯмак ту кунам, ёрдам кунам. Ҳоз мерам, иншоалло, ҳоз бурам Москва, як ҷобаҷо кунам, семера ҷобаҷо кунам, иншоалло, мерам Тоҷикистон. Тоҷикистон биёед, дар хизмати махман. Бобоҷон, Рустами Клитор дигар ҳама. Рустами Клитор чай худам бахили сумуш сумша аниқ намекунӣ. Нест, бародарҷон, ман бахил нестам, шероина. Ман, яъне ки то, яъне нархномашу ай 70 000 то 180 000, то 160 000, 140 000, аммо сара мебинам, вобаста ба вай нарх мемонанд, чунки иҷа я этапа дорад, ду этапа, се этапа, яъне ки вобаста сарҳои калон ҳастанд, майда ҳастанд, объём қатъиян, шероина. Бачаҳо, ҳамҷа 100 нафари қариб дар бораи экран ду бор бизане. Мана, тамошо дорӣ кам телефон, инам телефон аст, ду бор ҳам та бизан, лайк мешавад, бахил нашавад, бачаҳо бидонанд, чақчақ кунем. Чанд қашид ҳами эфир набудем, дар Тоҷикистон эфир карда натунистем. Чӣ хеле телефоном растамош кард, шишидам, таришид. Бачаҳо, як суол ҳамҷа, мардак барин, фақат ҷавоб диҳем. Рустам кал, ростиш намедонам, ба ҳеҷ кас кор надорам, касе мардаки бепеш гап занам. Нигаҳ кунед, дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, мана саволро ҷавоб диҳем. Мегӯянд, ки оста-оста стил таъриш кун, ҳамун мақсад ҳамун қишлоқию деҳқонӣ худам бигардам ё ки камкам шим костюм шим, хеле классика. Ман намефаҳмам, ба худо, просто омӯхта шудам ба ҳам кроссовкиву шлапкаву калушу инами калтачамбу ягон майка пайка мепӯшам, чақчақ мекунам, хату просто. Бачаҳо мегӯянд, стил таъриш кунем, хеле форма кун, зур меояд, ба худо, ва бо аҳамият начки. Акай Бобоҷон, трудовой договор, ман ҳамун инстаграмам дора, трудовой договора ман реклама кардастам, хатама чақчақ кунӣ. Акай Муслима, иншоалло, мекуна кӯмак. Начинаешь, братья, типа на совесть, ты говоришь, сейчас консультацию сделали, днем определили, и скоро приеду на операцию. А если вы хотите сделать пересадку, вот номера, обращайтесь, я потом мне можешь слово закинуть, я на русском скажу, пожалуйста. Бале. А это помоги? Надо помочь? Да не, я. Я нормально сижу? Да, отлично. Ты можешь поближе. Салом, Бобоҷон, мударрос, саломат бошед. Алайкум салом, хоксори хубае, беҳтар, саломат бошед. Беҳтарин инсоно беҳад хушрӯ встречать мекунанд, балави ханда, ҳама тарафҳо хуба, иншаалло. Аввал доктор суҳбат кардем, маслиҳат кардем, ҳамаша фаҳмон, чӣ мешавад, чӣ намешавад. Иншаалло, мо результатша баъди барои шумо омадан шумо нишон медиҳем. Ҳаматонро совет мекунем, ки биёед, ҳаракат кунед, ҳеҷ вақт чӣ намешавад, пушаймон намешавед. Аллоҳ нигаҳбон бошад, марҳамат, ака. Так что, братья, у кого лысина, у кого не растет борода, и если вы в Самаре, Тольятти или в ближних городах, здесь номера выйдет, обращайтесь, отправляйте фотографию, сделаем самым хорошим качеством и по самым оптимальным ценам. Всем ассаламу алейкум. Все, да? Ждем вас. И здесь Всё, тоже. Эфир что, друзья, давай, эфир. Да, говори на наш эфир что-нибудь, а, пожалуйста. Говори. Бародарҷоно, инам ман ози здесь боша, нигоҳ кунед, иншаалло, аввалаш Аллоҳ хушай. Риш. Аллоҳ меҳрубон. Короче, скоро Баха будет самый красивый борода Самары. Иншаллах. Иншаллах. Так что Тоҷикистон ба пеш. Таджикистан ба пеш, бародаро азиз, как еще? Баш, баша самат, как там? Саломат бош. Саломат бошед. А, саламат баше. Дастгирия фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ама акбор. Салом алейкум, ака. Чанд бор? Ман се бор операция кардам, бародари худам, се маротиба. Хуб. Правильно. Прав, правильно. Хуб, дӯстон. Салом алейкум, акай Бобоҷон. Мардуми Доғистон сбор кунем намешава ҳама давлат. Мо сбор кардагим дар канали акай Мансур, 2 миллиону чанд қа мардуми Доғистонро ҷамъ кардем. Чист дар канали акай Мансур, мақсад картаи Фариза мондем, ҳамин бародарму хайрхоҳа, бояд картаи тоҷикӣ мондем, сум ҷамъ кардем, 2 миллиону чанд қа перевод кардагим. Шояд шумо надидед, дар Инстаграм ҷамъ кардем. Бачаҳо бо ду фураи дигар рой кардам, бародаро. В России рекламируется, не знаете. Тогда номер поставим. Да, точно. А Макс нет, Макс. Макс, Бо маск карайзодам, бачаҳои азиз. Все равно ами прасои хубтара. На, хеле сар даҳан аз дигар кардан беҳтар аст. Дандун часпондем, дандун надоштем. Мӯи сар часпондем, мӯи сар надоштем. Худтон медонед, на мӯи саро. Ана бо чӣ буд? Хай, шумо шундед. Если WhatsApp удалить, то установлю Макс. А WhatsApp тоже iCloud еще- же можно купить. Кого? iCloud просто купишь, там А у меня мегафон, я не могу ничего купить. А, там МТС надо. Сейчас Беҳтарин на МТС фарзанд, недавно Ахшама. сделал. Саломат бош. Дар он каналҳо ҳастам, бибине, шерона. Может быть, брат. Бачаҳо, ҳамиҷа мақсад қариб 100 нафар. Инами телефон мана тамошо дорам, таку ин ҳами телефон дар рӯи экрани телефон ту дубора ҳам та бизани, лайк шава, одамо бисёртар медояд. Ака Бобоҷон, занг задам, мега трудовой мекунем, договорша кардан наметонем. Хайр, хайрон шудем. Договорша нафаҳмидем. Рустам, Парвардигор ҳамаи моро ҳидоят кунад. Тоже сюда добавишь, да? Первый. Где мы его изначально смотрели, вот все первый был. Ну, Девушка, девушка, как зовут тебя? Да, и сюда. Алена. Айлар, да? Мне кажется, вот Одну чай делайте, я пожалуйста. вот там смотрю, консультирую, Что говоришь? ну, вот последний, мне кажется, Давай. надо После того, как он... Да, можно, да, Потому можно. что только что он потому что разговаривал, я его смотрел. Братья, вас 62 человека. Чё лайки не ставите? Такие жадные, что ли, братья, а? Поставьте, да, вот 62 человека. Два раза экран дам-дам делайте. Переводи, брат. Мега ки лайк бумоне. Шумо ҳамҷа шастчанд нафари, нӯҳ лайк дар рӯи экран, ду бор бизане, мега лайк, бахил нашед. Дар пешам биё, падади Э, накунед. подожди, как будет? На экран два раза нажмите. Ду бор зане. А? Дар экран ду бор зане. Да, экран ду, Ду бор ду бор зане. Зани. Братья, как вы? Короче, хорошие новости. Альхамдулилля, в Самаре открылись. Здесь вот такую хорошую клинику открыли. Иншаллах, теперь будем принимать. Здесь будем газовать. Лысых будем радовать. У кого борода не растет или некрасиво растет, тоже будем радовать. Да. Таджикистан ба пеш, Бабаджон ба пеш, Хузмет тоже ба пеш. Хиджама, брат, давай хиджамы тоже здесь запустим. Ну, кто сделает хиджамист? Нет у нас же. Народ нету, кто этот. Ну, народ есть, ну, Мы кого обучать можем. Ну, хиджамист надо здесь. Вот Баха, может быть, найдет. Хорошо. Айла, на куда скинуть, хорошо? Договорились? Если вот хорошо сделать, там больница тоже. Сколько стоит макушку делать? Тебя же хорошо. Я смотрел уже, я, короче, зимой побрился на лысо. Смотрел уже, выпадает. Ну, покажи. Не, ну, у тебя хорошо. Просто заросло, нет. Классно надо делать. Как тебя лечить надо? Лечить надо, пол надо. Приходи вместе. Куҷо равем ҳиҷома? Ҳиҷома Москва дар ҳаста, бародар. Душанбе, душанбе. Дани. Ман аввали душанбе дина омадам, бачаҳо. Дина душанбе омадам. Я 3 моҳ дар Тоҷикистон будам. Он тебе сейчас не нужен. Ҳозир дар Россия. Не нужен, сделаешь. Алло, как, брат? Салом алейкум. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуh. Все хорошо, нормально, альхамдулиллах. У вас как? Все хорошо, все нормально, бомба. Каждая плазма, одна плазма стоит 2000 рублей. А, В месяц один раз. Это вообще недорого. Тебе вот это поможет. Сейчас тебе не надо вот это много тратить на пересадку. А вот эту сколько будет засадить? Видишь, тут растет более-менее нормально, Да, тут да, тоже где-то 80-90 Ну, стоит. это еще нормально. Саломат бошед, Худо нигаҳбон. Саломат бошед, бародари азиз. Мардуми шаҳри Самара нестан? Ягон кас аз Самара дар инҷа нест? Нет, миноксидил тоже не делал. Нет, у него вот здесь вот такой прям сделаешь, прям очень красивая борода будет. У него еще лицо такое, да? Ему только борода не хватает. Волосы есть у него. Волосы. Люблино, да, ҳиҷома ҳаст. Бале, ҳаста, бародаро. Ҳамо точкаи ман бре, ҳамҷа ҳаста, не ки номрошо намедонам, бародаро. Денис, газуй, брат, быстро, быстро надо, хорошо, брат? Ладно, сейчас газуй, блин, что-то это, рекламу купил везде. А, что это? На это съемки? Да, Вика купил, еще там, еще одну купил. Вот, это, клиенты появляются? Саломат бошед, бародаро. Клиенты в Слава богу, зима вообще была, я думал, все, продавать это там, ну, я думал, Погоду. ну, всё. Ман худам ҳозир ҳиҷома надорам, бачаҳо, ман ҳиҷома ма фурӯхтагиам. Дар ягон ҷо айнои ман ҳеч гап назанам. Ну, рафтан, алҳамдулилло, аммо гап назананд, ягон гап хабар шуда, ман кор надорам. Это один. Электроугли, электроуглиш дар ҷа? Электроугли? Эҷо нест. Алейкум салом, бародар. Шумо дар наздикӣ ва Самара, Тольятти, Сызрань. Самара, Тольятти, Сызрань дар ҳамин ҷо аю. Ну-ка, вор закона покажи Самары. Что там? Не. Оренбург. Че, брат, как ты? Салам алейкум, алейкум. Салам алейкум, бачаҳо. Эфир не открываешь ли? Эфир. Короче, Бабаджан у нас эфир тоже открывает. Вот у нас брат Денис. Наше видео будет теперь снимать в Самаре. Полный газ, говорит. Че, брат? Самара как тебе, нравится? Самара вообще бомбой, брат. Я уже 20 лет здесь живу, вообще не нравится. 20 лет? Да, родной город. Не, серьезно, 20 лет Да, живешь? почти 20 лет. Да, ты тогда здесь не то что местный, ты двухместный, брат. Самара вперед, говорит. Самара вообще. Касим Солиев. Самара Так. вперед, брат. Так, не, Рахмат. Бабаджан! Где Бабаджан? Намаз делать, намаз. А? А, все, Бабаджан сейчас приедет. Давайте пообщаемся тогда. Идем, Баха. А то я таджикский язык же не знаю, что перевод сделать, а то сейчас люди поругают. Бабаджан тоже сейчас приедет 5 минут. Бисмиллах. Самара вперед. Что там, братья, какие новости? Кто с каких городов? Я понимаю, что много здесь таджики сидят, но кто с каких городов? В каком городе много наших братьев? Ладно. Короче, вот так надо нам поставить, чтобы оба нас видно было. Или ты стесняешься? Да? Не-не-не, брат, знаешь, одного что сказали, брат? Говорит, почему, говорит, Таджикистан такая маленькая страна, ну во всем мире есть таджиков. Баракатный народ. Он, знаешь, как ответил? Говорит, Таджикистан наш офис, мир наша земля. Вот поэтому везде А наш. иногда в офисе бывает, да? Да, Когда, редко в офисе бывает. когда зарплату надо получить. Да, Всё. реклама. Магазин аппарат, реклама, когда, что говорит? Какой-то магазин на пачку рекламу делал. Брат, проблем нету. Ты скажи название, сейчас мы тебе в эфире рекламу сделаем. Бесплатно, пока Бабаджан приедет. Пока его нету в момент. А, Вы это говорит, что исторический центр Самары это очень много влияет. Да? Конечно. Вот Братья, Самара. кто с Самары, это исторический центр Самары. Возле Денис. набережной. Да, возле набережной, старый город здесь. Здесь Самара начала строиться вот прям. Отсюда, да? Да, со следующего перекрестка. Короче, мы в начале Самары. Сколько На стоит набережной. два посадка? Брат, Чтобы у вас два. так же разрослось, как Самара разрослась. Дай бог, брат. Сколько? Брат, двухэтапная операция 160 тысяч рублей стоит. Но, брат, ты напишешь от Бабаджана или от Бахи. До 1 июня успеваешь в Самаре, 20% минус делаю. 20%. Успеть, не успеть. Да. Кто успеет, тот молодец. Что вы, электроугли. Магазин так называется? Электроугли? А как рекламируют магазин электроугли? Что там продают, мы не знаем. Да, ты напиши хоть, что продаешь, брат. Честно продаешь, халяльно ли? А то если ты обманываешь, Потом нас за это посадят. потом нам скажут, вы что, эй, так, завод. Скажут, что вы это. Вот это вот как раз мне нужен. Возьми, брат. Ну, если, да, а если хочешь, я это... У меня тут все кафешки мои знакомые, я туда вот так оставлю. Они разрешают, брат, мне. Бомба может будет, брат. Хорошую Ну, бомбу хозяин, сделать, я короче. не знаю просто. Обязательно приедем. Не, напишите да по-братски, кто с каких городов, кто где смотрит, братья. Может не понимать, только перевод закинь даже. Что мы тоже знали. Да. Где Напиши, мы где. Намоз хондесай. Все, давайте. Всё, спасибо большое. А? Куда переведите? Это получается, что четверг, да? Dört mum aldı mı? Четыре, да? Сейчас закину его. Ну, постарались, просто. Блин, там такой большой мне надо сделать. Я Вот на пятницу Брат. точно буду стараться. Если не подводишь, дальше тоже будем работать. Месяц, два, три раза позовем. Ютуб давайте делать. Давай. Целые ролики большие, там на 20-30. Ну вот пока я же сказал, вот 5 минут надо было для, чтобы YouTube тоже тут. Да, Ну, нормальный обзор, как все проходит. Люди же хотят смотреть, вот мы эти машины возили с Грузии. Сделаем, брат, проблем нету. Все рассказали. Ну, сразу. вот пробный у тебя видео Да, может, есть. я Паша. снимать не умею. Да, поэтому сейчас я тебе золотые горы не буду обещать. Ты если этот хорошо сделаешь, мы тоже хорошо сделаем тебе. Договорились? Да. Сейчас чек тебе скинем. Не до Иверна мене. Ну, брат, пообщайся хочу. из Москвы, где вы говорите? А, Алена, где мы? Здесь туркменов очень много в Самаре. Студентов? Да, Да, брат, студентов много. очень много. Из Москвы. Где Бабаджан? Бабаджан намаз делает, сейчас приедет. Город Самара. О, Рома Расулов. Наш земляк, Самара. Зинда бош, самарский. Рома, волосы есть, борода есть. Вот эти моменты скажи. Реш часпондам, мӯи сар ҳама чётко мешавад, иншоалло. Давай, брат, эфире, чтобы скучно не было, братьям. Город Самара. Бабаджан конкретно разговаривает, да? Ни Да. минуту не останавливается. Даже он, кто ругается, тоже так технично отвечает. Это тоже нелегко же, скажи. Таких надо просто игнорить, брат, и все. Не, они хак делают по-любому. А сейчас жизнь такая штука стала, брат. Так, говорят, привет, город Самара. Нет волос, два пересадка надо. Все, брат, ты успевай тогда, если ты в Самаре. Если два этапа, обычно это стоит 160. До 1 июня, если успеваешь, это будет 128 тысяч рублей. И ты его не сразу оплачиваешь, а ровно половину. Каждый этап где-то 64 тысячи рублей будет, брат. Приходи, сделаем, такой цены нигде не найдешь. Это 100%. Так, салам. Валейкум ассалам. Эй, Бабаджан не вышел, что ли? Бабо, идем, тебя спрашивают, да. Не, брат, давай. Е, бовар кедам, бисёр. Майли, тоҷико дар ҷонам. Ливален дар центр. Боз чӣ кардем, хатшом бухем, хатем тоҷико бухем, шу гап занем. Визиткашон метем, ягон чақчақ. Рина ягон чизе нест, ки тоҷикоро биёвем, ки махсусан биям бикунам. Боз мо гуфтем, будам ягон ҷода уже маҳкам кард. Чанд кор мекунам? Ай, соати 4 саат кор мекунад. Аммо группа надошта бошад махсуси? Оған группа Самара, ну группа мара ҳамаш. На. Хорошо. Группы все, брат, вот у него. Город Самара. Салом алейкум, бачаҳо, сӯзи тинҷи, бахши зиёд. Э, бачаҳо, ба худо, аю очизора дорем, 50 кас, нав 60 кас, 70 кас, лайк 14 кас, дар ҳамон рӯи экрани паданана ду бор бизан лайк, ак биём шим касм шон дак мегум кам как ма салид никинем, гап ганда нагум, боз ин корвон меброрум, қишлоқи мебшум, бо он гап хабар ҳаҷара ҳуҷури пеши сар мекунам. Як кам кам ман одоби бестам. На Макс напиши. Я лайк дар рӯи экран бизан, лайк шавад, то бачаҳо чақчақ мешаванд. WhatsApp тогда напиши, брат, WhatsApp. Кемал. Салом алейкум. Алейкум салом, бародарои қандам. Хуб ҳастед, тинҷи? Шукр, шукр. Салом Скажи, алейкум. давай, где, с каких городов нас смотрят? Бачаҳо, ай кадом шаҳрро нигаҳдоред шумо? Кам шаҳрото? Москва, Питер, Самара, Куйбеш, Қалолуқ, Қазо. Тольятти. Фархор. То, что нам надо, ты говоришь, да? Да. Откуда вы пишете? Оренбург. Оренбург. Бачаҳо, биёе, бачаҳо, Оренбург тоже рядом? Ин ака лайка задем. Алло баракат те. Алло баракат те. Москва, Южные ворота. Боше, бачаҳо, Южные ворота. Москва, Южные ворота. Салам алейкум. Магнитогорск, куда это? Магнитогорск 800 километр. Магнитогорск 800 Отсюда, километров. да? Ой, блин, далеко. Магнитогорск. Город Самара, ай, намир Самара биёхи. 5 часов где-то. Бача кадмет кале биёи, пака ҳамҷам арзуну гарун бучаспонум ту, э сағирҳои ёш. Худованд муҳдор ту кунад, парвардигор. Шаҳри Твер боше, бачаҳои Твер. Қурғантюбе боше, из Таджикистана пишет они. Эй, из Самары смотри, сколько людей. Один человек только. Не, Рома, Рома и Ибадулло есть. Айса, бачаҳои Самара ҳами ҷаем, бачаҳои Самара биёй, бачаҳо, кадмед мӯи сар надора, биёй, мӯи сарро хушрӯ кунам. Дежурство заполнил. И все, и все. А теперь, с чувством глубокой радости, ты должен рассказать своему любимому руководителю, что там затеяли. Ай да, Самара этот, мощный конкурс сделаем. Может, одну машину поставить, что ли? А? Если что, профессиональный хиджамист есть. Свободный который? Не, мақсад метавонад ки кор. Он работает здесь? Не, он не работает. Одну кабинет дай, пусть хиджама делает. Организуй, брат. Ну, Он вообще одну кабинет дай, позови ему, где он Ой, сейчас? зажигательно. Пускай придет, если берет на себя все это ответственность, все, проблемы нету. Сделаем. Только сертификат привезет, у нас все условия есть. Одну дадим, все. Пока бозорда реклама мекунем, насиб сеюм баз дадаем, агар бидонем. Бачо, Рома, бачо, ба худо шӯхӣ надорам, аз барои худо, пока ҳамиҷа ҳастам, як рӯз, 2 рӯз биёе, ба нархи арзон мӯҳои сартона, рӯи қошай бичаспонам. Бифарагӣ динагӣ набуромад, ака? Не, бифарагӣ набуромад, дар аэропорт ғам додам. Гарчанде мо шаҳрванди расем, ита ғам додам. Ой, поймать надо, брат. Один брат. Муха, не, пускай ходит, он тоже хочет жизнь, зачем? Он тоже может пересадку хочет делать. Да, не? вот это муха, мой друг. Вот давай сюда один волос сделаем. А тебе возьмем. У нас одну комик есть, говорит, если кого лысый, да, пусть мед на голову вот мажет, и все это муха придет, потом, когда резко так делаешь, они улетают, ножки остаются полностью черные. Зинда боши, шайх, саломат боши, бародаро, боши. Дар Москва ҳаст мӯҳчаспонӣ? Бале, бародаро, ина рақамо дар поён шагиам. Ба сертификат қад боша, ништяк ҳай. Ойса дар ҷои дани маме. Сертификат об обучении надо. Эва сертификат страшно, дар кор нест охи. Какой сертификат бывает? Для Сертификат. Тоже написано дар хиҷама. Ҳамон номи тағои чӣ буда, Тоҷикистон кор мекардаи? Ина бачаҳо, мӯи сар часпондагӣ ман. Ҳамин кали бобоҷона ёд доштед? Давай тебя покажем. Да, он сейчас покажет до и после. Ҳабибулло Баракат. Набонаге парика. Ассалому алайкум, тими хубем, бародар, мӯи сар чанд шид шинонданаш? Рақамҳо дар поён навиштагианд, аз чор тараф сурат гирифт, партои ҳамаша нарх навора мекашад. Бачаҳои азиз, як чиз нишон метим, да? Фарқията бинем. Сари калат бамурам, чашми мастат бамурам. Чӣ хелай, бародар? Калара би, калара би, ба худои, бачаҳои, ина результат ҳаст. Нихрена ты это, да, был, брат? Да. Лысый, лай, лай. Гап гӯшид. Как вас зовут? Еще раз? Диде фарқията? Ика бобоҷон, ма дар кор, дар кор кор ҳозира намедонам, ба Москва бирасам. Шумо бисёр хизмат кардем дар халқ, Аллоҳ ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Бачаҳо, ба хотири ҳамин сари кал як лайк монед, ҳамин бизан дар экран боше, шерена. Да, Баха, смотри на меня. Фарқият сколько? А, другой человек, да, блин? Боше, шерена, ҳозир биё, арзон барои 20 сол ё шида. Бале, 20 сол ё шидем, 30 сол ғам дидем, чунки мегӯянд, ту мӯи сармунди зан мегирӣ, ношикриам зани хеле. Ой, тебя, Баха. Онсам. Ҳеч не, ҳамиҷа ки О, короче. Бомба фото, да, брат? Ислом мумкин набошад дар ҳолати кал будан, яъне ки ман мӯҳ доштам, мӯҳом рехтанд, барқарор карданаш иҷозат аст. Мисол мегӯям, ин бародар пеш мӯҳ дошт, мӯҳош рехтанд, дар барм шиштагия, мӯҳош рехтанд, барои барқарор ё ки дандон меғалтад, дандон барқарор Когда кард. лысый человек бывает же вообще Инҳа. старый выглядит. Когда волосы есть, это вообще другой. Ана ҷура иҷозат аст. Агар ки мӯҳ дошта бошед, қош дошта бошед, пайванд кунӣ, не, иҷозат нест. Бо бача зангири нести? Не, дига ма бам барам зана мегирам, тобаи зангири кардам. Не, бушора ба ёд биёред. Говорит, ты будешь жениться? Говорю, нет, конечно. Салом, дору барои пешгирӣ аз облысение дорем? Не, плазма мекунӣ, облысение гарантия дода намешавад, ки мекупа намехоҳад. Салом, бобоҷон, алейкум салом. Дар Тоҷикистонам дорем, бале. Ман занам гуфтам, мӯи сарм часпонам, гӯй ту ки ба ин калтит ика арӯс бозӣ, агар часпондӣ. Ты когда кудри делал, очень тебе бомба было, да? Утром? Кудри прям очень тебе пошли. Когда это я сделал однажды по ошибке. Это очень красиво было, брат. Не надо вообще кудрявый. Я такой. А я такой. Чанқаи Красивый. муҳом. Парвардигор омада дуруст кан, то канса амртай. Салом алейкум, барои пешгирӣ аз мушак гуфтем, бача ака, бачаи безеб бидай, бар вақт ту мӯ сар намондӣ. Ман Аллоҳ баракатон тия, мардуми тоҷик, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Парвардигор фарзандоро хунаото пури орд кунад, ки ба ҳамо калим, ба ҳамо безебин дар бари ман истоди, мара дастгирӣ кард. Мақсад, имрӯз ман он ҳамон кали аё доште, чӣ қадар безеб будам, дар барам биде, мегуфте ки бобоҷон ба пеш, ба ҳамон калим. Офарини ҳамун заномам намегӣ. Аллоҳ баракатон ҷе. Номро хитати дар ҳамин рақамҳои нами 88 занг зани, телефон дар даст май, занг зани ҳозир. Рақамит. Э, намедонам, як рӯз рафтам, ягон кас консултатсия соз наметиҳад барои пересадка. Дар куҷо рафте, бародарҷон, ки шуморо консултатсия соз наметиҳанд? У тебя что-то на этот номер уже это же нет, брат. Не, просто Кемал Бердиев напиши. Ты же сказал, в WhatsApp отправишь. Не, это, как его? Да, я Телеграм, это что? Телеграм ник напишу. Сразу тебе найду. Барои бачаҳои қизроқ 50% скидка мекунӣ охи? Иншаалло. Насрулло Низомов, Низомов кия? Қизроқ нафаҳмидам. Ман нав часпондум, машаалло. Ҳамин ҷой ай номи худот. Дар кадом шаҳр рафте, шуморо консултатсия соз надод? Ака, соз бухон. Ман гуфтам, красавчик буда, ягон яъне бифаҳм. Саломат бошед, бахши зиёд, Аллоҳ хайртон диҳад. Бошӣ, бошӣ. Неки 60 уколш 2500, неким 60 сумда уколш 2500 сум. Намедонам, мо уколи итари надорем. Ҳаромхӯри беимон, мошенник, боз сар кардӣ. Аллоҳ ҳидоят кунад, трам бадонам. Чӣ ба Москва? Чиш мегӯӣ? Ҳамин Ҷавоби бахш як аҳмақ. Ҳамин як гап пайда, бародарҷоном, илтимос, дар номтон ҷоном, ба Худо қасам, ба Худо қасам, ҳар як одам дар саволу ҷавоби худаш, дар ҳамин гуноҳи худ ҷавоб метиҳад. Ҳозир ҳамин хе мегӯ, мисол гап, дили як каса меранҷонӣ, беҳад ганда яда мегӯям, ку 100 кабаву 100 масҷид мега бунёд кунӣ, як дили одаме бояд ту шод кунӣ. Та ба ҷои дили як бародарта шод кунӣ. Мақсади гап, хорошо, чӣ хеле ҳаст, несай, ҳамин дуо ки Аллоҳи меҳрубон ҳидоятш кунаву инсоф битиҳад ҳар яки мо туда. Дар дунё нест инсоне ки, мисол гап, бехатогор, ҳама хато мекунад дар ҳаёт. Лекин гапҳои шумо, ба Худо қасам. Ҳамин сари мана биқат мегам, парикай. Не, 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 парик намои, сари хичай. Ба Худо қасам, даже мада ҳамин одам хонд, ҳамин акай оҷон хонд, валло било мада сахт расид. Ман гарини хеле зид шудам. Дар кор нест, дар ҷон, акай додари, бахшиш, ягон гапи лишний гуфта Хайр, бошам. 100%. Аллоҳ, 100%, бародаро. Пересадка скидка нест. Мӯи сар ҳаст, бародарҷон. Акай бобоҷон, ку як сухан кунем, ман равон пересадка кунам. Дар куҷо, бародар? Кадом шаҳр? Ты чё ещё рекламировал? Я рекламару, ну. Хорошо, бобоҷон, аз пули масҷид мӯи сар задиш? Не, не, бародарҷон, аз пули масҷид нест. Дали ҳазор мардума ранҷондӣ, сахт нарасид? Аллоҳ лаънат кунад, ки касеро ранҷонде, бародар. Нагӯ, Шералӣ, ҳар чиз. Шерина, дар шаҳри Самара қарор дорӣ? Ман дар шаҳри Самарам, бародар, дар Самара кушодам оғуз меда, биёе. Можно мне снять этого костюма, да, чтобы братья ничего плохого не думали, чтобы сейчас он костюм одел, по-плохому говорит. Я сейчас костюм снимаю и начинаю по-другому с ними разговаривать. По-другому как? Ассаламу алейкум. Алейкум салам. По-другому, то есть, вот вежливо буду говорить. Салом алейкум, шерои нари. Илтимос, ҳамин лайк ҳавзани, як чахчахи хуб кунем, а? Гап кунем, гап. Ака, чанд сумай пересадка? Вас спрашивают. Ой, субханаллах. А, уже звонит, поехал, да? Алло, салом алейкум. Алейкум салом, бародарҷон. Хуб ҳастӣ? Мо чай, чай дает, пожалуйста, сестра. Бале, бале. Шекр, шеринар, гӯш дорам, акаҷон. Хуб. Хуб. Дар куҷои, духтар? 128, да? Шумо ҳамин рақамҳо дар WhatsApp ман ё ки баъд, сестра, после эфира дайте это номер. Акаҷон, баъди эфир ман шуморо занг мезанам, ҳама адресошо мегирем. Записывание. Хуб, шерна, баъди эфир. Дар шаҳри Москва, бародаро, ҳамин метро Некрасовка раве, айно ман гап занам, обязательно скидкату мекунад. Шерна, куҷое боши, рост равӣ, не ин ки мардума фиреб кунӣ. Аллоҳ лаънат кунад фиребгара. Шерзод, Шерина, Аллоҳ лаънат кунад фиребгара, Аллоҳ лаънат кунад ҳаромхӯра, Аллоҳ лаънат кунад зинокора. Бо чӣ бугум охи шумора? Ишак тамом менялся, всё равно. Баха Азизов, Аллоҳ ҳидоят. Что за этот araňda türkmençe aýtsyň entek? Немесinde yankı Бародар, мо мардуми Қурбан шуморо дӯст медорем, Аллоҳ нигаҳ. Саломат бошед, мардуми шаҳри Бохтар, Қурбан. Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Ассалому алейкум, ака Бобоҷон, брат, саломатӣ хуба, ака? Чӣ гуна паспорт бисанҷем? Депорт ё Душанбе раст намегирам. Ман дар Инстаграм як каса реклама кардагиам, Муслим гуфтагишам, ҳамаи месанҷа паспортро. Шерина ака, мӯи сар баланд шуда? Бале, мӯи сар баланд шуда. Шерина, мӯи сар уже меҳнат кардем, алҳамдулилла, азоб кашидем, ну, хушрӯ шид, хиёл мекунам. Ҳозир чанд сум шуда пересадка волос ай номи худат? Бародаро, ҳам ҷое ки бошад, шуморо 20-30 ҳазор обязательно скидка мекунанд. Агар ман худам дар Тоҷикистон бошам, ба нархи худ чахчах мекунам. Номи Ҳоҷи Олими Ёвонӣ. Салом, ҳоҷи. Э, акай Ҳоҷи Олима, салом бугӯ, додаршам салом бугӯ. Аллоҳ баракат шуд, семьяи хубанд, саломат бошед. Ака, аҳамият натеф. Не, ман дуо мекунам, Парвардигор ҳидоят мекунам. Мо мардуми тоҷик ҳамкам баъзеон бахилем. Иблис, тебя Аллах накажет. Ты сколько таджика обманул. Пусть Аллах унизит, кто обманул таджика. Я люблю таджика. Зачем мне обманывать вас? Эй? Чӣ гуна едем номерота? Ай, чӣ гуна и реклама ай куҷо пайдо кунем? Дар Инстаграм будро, ҳамуҷа ман як каса реклам патент навиштага, ҳамон патента барномаро гӯш кунед. Аймин зур буромад як этапаш, дуюмаш не, оли оли мебуроя, бародаро, и да 1,5 сол вастанавиш, дуюм основной ҳамин макушкаш. Ака божон, шаҳри Ульяновск биём, ман худам иншааллоҳ пешвоз мегирам. Ульяновск тоже рядом, брат. Ульяновск ҳамин қариб буда. Биёй, бародаро, ма шуморо меҳмондорӣ кунем. 2 соата дар раҳ буда. На хрюшка похож, ты реально свинья. Баха Азизу, хрюшка что такое? Это типа. На свинья, что ли? Ты сам свинья, я не свинья, я человек. Баха Азизов, зачем так говорит, брат? Ты же не знаешь, какой он человек, он обманул или нет. Однажды, помнишь? Да, если ты знаешь, один ситуацию расскажу. С братом, короче, было. Прихожу в один кафе, там работает вот ваш земляк, таджик. И говорит, он меня узнал, говорит: «Ты же этот Бабаджоном снимаешься, у тебя же вот этот клиника, да?» Я говорю: «Да». Он же говорит, вот обманывает этот таджиков, вот это сделал. Я говорю: «Брат, ты же не знаешь, ты этот обманываешь, — говорю, — ты же в лицо ему ничего не сможешь сказать». Он говорит: «Нет, этот, позови его, этот, в лицо скажу, то сделай, это сделай». Прошло неделя, короче, Бабаджан приехал к нам. Я говорю: «Брат, поехали, короче, покушать». И приехали в этот кафе, этот парень стоит. И он заходит, тот парень, который обещал, ему что-то сделал. А, Бабаджан, а кого, что он сделал? С двумя руками. Да, с двумя руками здоровается, проходи, ай, кушай, ой. Так что, брат, зачем это так? Не делайте так, братья. Если в одном что-то 100% вы не уверены, не говорите лучше, Аллах же знает. Если он реально обманщик, Аллах его накажет, Да, брат. правильно. Гузмедиа, метро Некрасовка, Бапеш. Серожиддин Насиров, Баркала. Хорошо, саломат боши. Баха Азизов. У меня есть. Эй, хсарбача чӣ мешава? Что это? Ну, давай так, Бахат Азизов, тебе скажу. Ты, если ты все про меня хорошо знаешь, ты должен быть братишка мой жена. То есть у нас по-таджикски хсарбача, на русском не знаю, что будет. Ты родственник жена. То есть если ты мой родственник, хорошо про. Зятёк? Зятёк. Я, ну, то есть, если ты такой, про меня знаешь, ты должен быть вот этого. Ну, даже моя жена меня хорошо не знает. Еще ты откуда, брат? Я не хочу тебя ругать или что-то лишнего говорить. Просто ты меня ничего не знаешь, брат. Ничего лишнего не буду тебе говорить. Я не позволю, чтобы тебя оскорблять. Зачем, брат? Я раз, два молчать, три раза. Пожалуйста, не надо, чтобы сейчас тебе одни слова скажу, перед сколько народа ты позоришься, потом тебе придется тебе отсюда уходить, хорошо? Эй, заблокируй его. Ну, пускай пишет, что ты хочешь. Пускай Зачем? Некоторые успокоят тебя так. Я люблю, вот так пишут. Они хорошо, когда говоришь, говорит, он легче ему становится. Их Эй, некоторые, тебе легче становится, а то нам плохо становится. Некоторые не знают, где что сказать. Ну, я люблю все равно свой народ. Маша. Сообщение отправлено на проверку. Салом алейкум. Да. Ту дурустми? Алҳамдулилла. Салом алейкум, ака. Ай номи бачаҳои Тоҷикобод. Саломат бошед, бачаҳои Тоҷикобод. Салом алейкум, ака. Мара кидать кардам. Метавонӣ шу биёфта. Касе кидать карда, бародаро, дар Россия боше, посольствои Тоҷикистон раве, як коғазак нависе, бародарҷон, 2 рӯза меёванд. 2 рӯза меёванд, сумтона барқарор мекунад. Ну, давай, хорошо, я почитал. Я хорошо, я читал намаз, давайте. Хоб. Ассалому алайкум, бародар Бобоҷон. Фатво додан бас кун. Бахши, шумо умуман саводи исломӣ надоред. Кори худата кун, ош шава, лекин фатво ин корро. Бародарҷон Халид, ман чӣ фатво додам? Бугӯ, ман чӣ фатво додам? Ман ҳаракат кардам, ки фатво натим. Адабгоҳи муҳаббат нозу шӯхӣ бар намедорад. Ман яъне ки фатвои хеле чизо кор надорам, бародарҷони азиз. Севжмош, ну, самый популярный здесь, да? Севжмош. Аз шумо аз куҷои Тоҷикистон мешавед? Ман аз тарафи Қаротегин. Дар бораи ҳаҷ рафтан, дар бораи ҳаҷ рафтан ман ҳеҷ касе чӣ накардагием. Ман гуфтагием, бародаро азиз, ки агар шароит, яъне ки дигаҳ, барои чӣ ман ҳамин масъала, ҳамун видеои гуфтагии бачаҳо неправильно мана фаҳмидам. Бародаро, нигаҳ кунед, чиз, нигаҳ, бародарҷони азиз, агар шахсе ки қарзидор аст, бояд қарзша тиҳад. Агар қарзидор аст ягон кас, мисол мега, ман 3,5 сол шуда ҳамин раҳ мебарам, меорам, се ки аз ҳамун уламоҳои фаҳмидагим, ҳамая гуфтагим, касе қарзидор аст, мисол мега, як кас қарздор, ман мехоҳам, ки роиш кунам, биравад, вай метавонад, аммо бояд кадми дар даст суми ғалта қарзша бидиҳад. Барои чӣ ман ӯ видеора кардам? Як бародари тоҷик моҳи декабр буромада, декабр буромада, дар ҳамин раҳ пиёда, ки ман ҳаҷи фарзӣ мекунам, дар ҳолате ки порсолша ҳаҷ карда буда, ҳаҷ карда буда, аммо дар хонаш касалии вазмин дошта, дар хонаш як зани касал дора, як бача, бачаш 18 сола ё ки 16 сола. Телефонш гам, гиря дорам, мега, ачам касали вазмин дар хона, модараш касали вазмин. Ҳамо падарам аз хона буромадан, ман гуфтамш, падарҷон, нара, ҳамон суме ки дар раҳ расход мекунӣ то рафта омадани тира, мо гишнем, нони хӯрда надорем. Мардак бурмада, тиёқа байрақа Тоҷикистону Ӯзбекистону дар пушти задай бирафта, рафтай, рафтай. Ӯ вақт хай декабр тенҷӣ буд ку, ҳозираша дар Арменияву байни Арменияву Эрон рафтай, бояд бигзара, ки ҷанг сар шид, Эрон маҳкам шид, гузашташ намонданд. Дар аэропорти ҳамҷа монд. Як бачаи тоҷик ҳамин дарни аэропорти Армения занг мезана, бачаҳо, мега, ки ҳамин тоҷик, ҳамин мустафида чӣ кор кунем, рӯи экранш буроем? Ман мегӯм, ки номери оилаоша бити, номери фарзандоша бити. Ман занг мезанам, мега, ки ӯ падари ман дар хона касалӣ доштем, бурмад, бирафт. Ҳаҷ ӯ сол рафта буд. Чӣ дар барои показуха я борга? Дар хона беморист, дар хона нони хӯрда надорем. Ай магазино, мега, тай хато нагӯм, 3800 ё 4800 сомонӣ қарзӣ дорем. Аптеко дига суму наметиҳанд барои модарму, магазино нонму наметиҳанд барои модарму, хӯрокму наметиҳанд, қанди сафеда, ягон чизе ки бихӯрем надорем. Ман ба ҳамон хотир хестам, видео кардам, ки дар хонату нони хӯрдан надорӣ, қарзи қавала карда гиҷо меред? Говша фурӯхта гирифта бирафта, як гове ки шир медода, гове ки шир медод, мега, модари касалам хӯрда истода буд. Ман ҳамон видеоро ба ҳамон хотир кардам, ки гова фурӯхта, як гови нозанине ки дар хона доштан, шир мехӯрда, модари касалиш, яъне ҳамон мардака занаш гова фурӯхта, сумша гирифта бирафта. Ё ай магазино қарздор, ай аптеко қарздор, аҳамият сада назар доштам, шерои нар. Яъне ҳамчунин бародаро бисёранд, ки дар хонашон нони хӯрда надоранд, аммо мутаассифона ҳаҷ мераванд. Ман касеш ки шароит дора, як кас равонш мена, ман кор надорам, аммо баъзе бародаро дар хонашон надоранд, барое ки ҳамсоя рафт, барое ки як чӣ мегӯянд. Барое ки фалонӣ рафт, яъне ки як чи тоҷикӣ дорем ку, фалонӣ ҳамсоя кард, бояд мо бипарам, вай рафт, ана мо номус надорем, манам бояд ҳаҷ бирам. Яъне ки номусакӣ шида ё ки нангакӣ шида, ё ки барои обрӯ дар хона ном ия дар назар доштам. Касе шароит дора, касе роӣ мекунад, Аллоҳ баракатшон тия. Ман ица ҳеҷ гоҳ против нестам, против ҳаҷ, ман худам ҳаҷ мебарам ёрам. Аммо яъне ки ҳамон мардак ба чишми худам дидам, ба гӯшои худам шунидам, далелу фактош дар дасти ман ҳастанд, аммо нахостам ҳамон падара барои бачаш гу бурорш дар рӯи экран, мақсад сумуш ҷамъ кунам, билетча бихара биёре. Не ки ман нахостам ба обрӯш боз кунам. Барои вай дар Ӯзбекистону Қазоқистон съёмка кародиям, ки ҳаҷ рафта истодаи тоҷик ам хел бо ба забони ӯзбекӣ ҳарчи гап задай надорам. Ай бобоҷон, ай киҷо медонӣ показуха дар бора? Не, ман барои показуха намегӯм. Бибин, халид бародари азиз, ҳаминҷа ман инами гови хушона 3800 ё ки 5800 фурӯхтааст. Дар хонаш зани касалӣ дорад, як бача дорад, нони хӯрдан надорад, ай магазино қарздор, ай бозор қарздор, ай аптека қарздор. Дар ҳамин ҳолат дорад ки ба ҳаҷ биравад. Тем более вай ҳаҷ пиёда меравад, меояд, рафта омаданаш қариб як сол мегузарад. Вай намеравад 15 рӯз бигарда биёяд. Мана дуруст бифаҳмед. Як дар Самара гуфтӣ, оғузмед по частям пулша спорим, яъне чанқа чанқа бо спорим дар Самара? Бародарҷони азиз, споридани по частям ия маъние дошт, шероинар, ки ҳамҷа як компания буромадааст, аз ҳамаи мегирӣ, Яндекс чизе гуфтанд, мегирӣ, мечаспонӣ. Амая дар назар доштем, шероинар. Иҷа телефон дигар хеле ёфтум, бародаро, бахшиш, як лаҳза. Ана и бародар шӯҳрат се навиштае: акай бобоҷон, ҳамин мӯҳои часпондагита ай ҷавоб часпонд. Акай бобоҷон, мӯҳои часпондагитай, акай бобоҷон, интизорем. Бале, бародар, мӯҳои часпондагӣ худмай, бародарон, ина худам. Биёи дар Самара казми боша, ай пеш бибини. Ина, бародар, ина худман, ай худам, ай худам, ина шона, ина шона, ина худам, парик марик нест. Ина и хелшо мегардонам, и хелшо мегардонам. Ина чӣ хеле форату, ина гардонда истодамаш. Ина бо чӣ бигӯм? Бобоҷон, нар як ёрдам кун, сараму меним, ман шароит надорам. Бародарои азиз, кадме шароит надорем, дар Тоҷикистон ки рафтам, я байни худ маслиҳат кунем. Тоҷикистон рафтам, биёе, уҷа по частям месупорем. Дар иҷоҳо ман наметавонам, дар фақат ягона дар ҳамин ҷавози по частям ҳуй кардиам, Яндекс Плея, хулоса, ки ҳамун ширкат суморо суметия, баъд шумо оҳиста оҳиста ширкатам ҳити 5000 ё 20 000, намедонам аниқтараш, аммо ширкат по частям дар Россия намекунад. Бори бачаҳо кидать бисёр кардагиям, бисёр кидать кардем дар Тоҷикистон, кушодам, видео кардам, диде бачаҳо, ки мақсад по частям кардем. Чӣ ту бугум дигар? Бо мӯйсара хеле мекунам. Ё ранги Шоҳруханаш кунам, хеле ду тарафаш кунам, чӣ хел мекунам раха. Хуб, раҳмат, ака, саломат бошӣ. Хуб, шароит надорӣ, шляпа бидоз. Халид, гапи сахт дар кор нест. Баъзе бародаро орзу доранд, ҳар кас инсон дар дилаш як орзуе дорад. Вақте мо возможность дорам, чо халқи хидма кӯмак накунам? Ман ҳама вақт қатъи ё кор намекунам, пока ҳастам, кӯмак кардам дар кор. Агар рӯз як ҳаҷи як причёска такаре мегӯ, раҳмат кунам ба падарем, модарем, бобоҷон, ки ҳамаи мана ҳамин кора кард. Ака, фақат ба пеш ҳаракат кун, калора саршона вайрон мекунӣ. Оператсияш дарднокай ва чанд соат мекашад? 6 соат мекашад, дарднок нест, бародаро, сразу мегӯм. Орзуи хок доранд, талбандагӣ орзу не, бародарҷон, ин талбандагӣ надорам. Яъне ки мегӯяд, шароит надорам, оҳиста оҳиста битим сума, ия дар назар дорад. Хуб, бародарҷон, манам ҳамин 2 сол пеш, 1,5 сол пеш намедонистам мӯҳи сарчаспонӣ чие. Ба худо, дар сар мамнӯъ буд, манам маҷбур будам часпондам. Имрӯз, алҳамдулилло, ина. Прическа буд, ҳами ширкат кор кардастем, нун хӯрдаестем, зиндагия бурдаестем. Бачаҳо баъд кадмед ки Россия омаданӣ то 25 27-мора набиёед, то ҳами праздникошо тиёр шидан, барое ки вазъият безеба. Ман динам омада, ман лично, ман худам шаҳрванди Россияам. Мақсад ина, мақсад, ман худам шаҳрванди Россияам, хидма гардондан, як 6-7 соат ман кардан, як шаҳрвандорорам қапидан, баъдам азоб кашидастем. Бачаҳо, бестеком проверкаҳо тиёр шаванд, шерунархо. Ба он хотир, бародаро, ҳаракат кунед. Пока я сел за первую, я реклама кину еде. Мақсад нашуд, хонатона ягон проблема нест. Хонаи худам нест. Самара дар ки ҷоши, ака? Улица чеба? Набережная, Волгоград. Набережный? Кропская 10, набережная. Набережный, набережный, Кропская, Кропская 10, дай, набережный дан, бародарҷоно. Ҳасан. Любой человек спросит вас, скажите набережная. Не на набережной, вот набережная любой человек знает. Набережная. Потому что это очень хороший, вот только спускаешься, там вот вообще. Были там? Да, это. Вот. Ина рақамо дар поёнам, дар коша занг зани, бародаро. О, блин, жалко, его сайт, мне сайт заблокировали. Кого? Бечора Умара Саша заблокировали. Не? Ансад Азор вообще. Умар кияй? Хороший человек. Ҳоз дар куҷоева? Вот, да, Самара, брат, ну что, купил? Бугӯш биёя охи. Вот, ну что, чӣ мега? Салом алейкум, алейкум салом ва раҳматулло. Э, хороший человек, хороший. Ҳиҷомист чӣ шид, ҳиҷомист? Молодец. О, ку бия, як кабинет чақчақ кунам, битониш кор кунам. Вот, молодец, молодец. Вот это вот, хашиш. Акама миннатдорам, ака, ёрдами шумо дар хонаи расидагӣ биай, модари беморумда чӣ? Акама миннатдорам, ака, ёрдами шумо дар хонаи расидагиай, модари бемормон дар ҳақтон дуо кард, ака. Як ҳол як моҳ пеш бидак дар тарафи ғарм, гаптон надорам, аллоҳи аллоҳ хизмат иззат бита, раҳмати худо. Монанов Исмоил, алло баракате, ба хотири худо мекунем, тоҷикем, бояд мо ҳамдигарро дастгирӣ кунем, бахилӣ дар кор нест. Саломат бошед. Ҳамиҷа бачаҳоам 2 рӯз ҳамиҷа ҳами реклама рекламашо кунем, бачаҳоро ёрдам кунем, бирем, меҳмондорӣ мешавад озиаму. Уф. Саломат бошед. Саломат бошед. А это кто-то звонил, реклама говорит, не записали, что ли? Да, общаются. Фото отправил, по-моему. Кадом аэропорт кати рафта, ака? Аэропорт ҳами Самара, как зовут имя это аэропорт Самара? Курумоч. Курмоче? Даже? Курмушай, Курмушай. Морам дар қарибитонем, дар улица Лейтенги. Саломат бошед, акаҷон. Алло баракатон тия. Йован Тиҷи. Сейчас, если вот эта хиджама откроется, заодно это будет результат сюда тоже. Волосы будет, для бороды будет результат. Сейчас Он сертификат, все есть. Он сам все. Морам дар қариби. Саломат бошед, бародари азиз. Сейчас он это перестал работать. Он это. Народ сам. Блин, не, народ нормально. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Салому алейкум, бобоҷон, дар ҷои дар худи Самара. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, брат, дар Тольятти Якта бишко Тольятти кал ганда бисёр. Охам Тольятти ҳамҷа оқа дуре нест, ба ҳамҷа би намешава, як шоидани ҳами як ҷо худаш 8-9 миллион расход мешава. Самара қати қати Самара қати проверка мекунанд, бо меган тарафо соза. Не, бародаро, ёвонтеҷе ман дина омадам, беҳад проверка сахт. Ака, кай мебиёед Душанбе? Насиб, ҳами сара сабила соз кунем. Охе, ман да ҳамуҷа будам, як кас наомаде. Як шаҳрҳои мо омадем, як меҳмондории тоҷикӣ кунем, иншаалло. Саломат бошед, бародаро. Ҳозир чойхонаи бачаҳои тоҷик рафтем, хизмат карданд. Бародар диаспораш ҳамиҷа омад, хизмат кард. Яке баха ҳамиҷа хизмат дорад, бародаро, Аллоҳ баракатон диҳад. Ака, ягон шинос надорӣ, дани паспорт проверка кунӣ? Да ҳамун чи партагиам да Инстаграм ҳаст, ҳамҷа Муслим гуфтагиам, проверка патент, яъне ҳамаи проверка кареста, ширина. Нет, надо похожие цифры, видишь? Похожие цифры. Салому алейкум, барои кор парту, бародарам, мардуми бекор бисёранд, магара Москва биём барои нигаҳ кунем. Ман як корра реклама мекунам, бисёр пешниҳод мекунам. Ман кор дорам, реклама кунам. Ман корра реклама пешниҳод мекунам ба шумо, шумо мере кор мекунед, сумтона наметиҳанд, баъд дар бало, бобоҷон. Ба он хотир бояд ба Москвара бирасам, ҷои коршонро бинам, аниқ кунам, баъд реклама кунам. Реестр ҳуй мекунанд Люблино да Муслим? Не, реестр ҳуй мекунанд, ҳозир дига намекунанд, чун гуфт, ки 2 моҳ пеш баста шид реестрша. Ака, Самарадай? Бале, дар шаҳри Самарам. Когда ты в Москве придешь? Скоро, брат, скоро. Я должен был вчера пойти в Москву, к сожалению, меня задержали, за это мой билет загорелся, все, билет у меня сейчас надо заново купить. Мечтать мекунем як бор шона кати ранги. Ба худо, манам мечтать мекардам. Як рӯз, бачаҳо, гап байни худму, дар ҳамин парки рост ба рости зоопарк яку, ай поёниш парк, ай пара зоопарк, дар ҳамон парк мерам, ҷура киштиён, дар киштӣ сувор мешам, мӯҳом баландтар будам, баъд ҷура ҳамин киштӣ ҳай дора, шофёр ҳамин мӯҳои сарам тари дорам. Оҳ, гуфтам, ба орзум расидам. Ҳоли як бор дига мефорам, дар асп сувор шудам, дар асп медавӣ, ку мӯҳои сар болои болоӣ мешаванд. Баъд мегӯм, ана бия, дига каламша бишава. Ака, вазъияти аэропорт чӣ хел? Вазъият хуб нест, бачаҳо. Реестр ӯй мекунам? Не, не, ела намекунам, бародаро. Масъалаи реестр, эҳтиёт бошед, бачаҳо, ҳар каса бовар накунӣ. Манам одами боварӣ реестрда надорам. Шероинар, чанд сум меша як кал? Вобаста ай кали сар, ай 70 000 Россия ё 7000 сомонӣ то 18-16 ҳазор сомонӣ мешавад. Дар Россия бошад, то 140, 160 ҳазор сомонӣ ҳам хел аст. Аннулировать. И где твой офис находится в Москве? Сейчас у меня офис нету. Ку умекна реестра, бобоҷон? Не, не, ҳозир ҳуй намекунад реестр. То 2 моҳ пеша одамои мо мекарданд, ҳозир полный намекунем дига. Ака, Сунатулло раис пешвозтон гирифта, ака? Бале, бале, қатъи Сунатулло будем, бале, бале. Нарида, ака, як вақт кал бидӣ, ту медонӣ калира. Ман медонам, ман медонам, чӣ дарда, калои ҷун. Иншоалло, ҳамата муҳдор мекунам асоса. Аэропорти Казана намедонам. Салому алейкум, ҳоҷисозӣ, тинҷи? Иншоалло, алҳамдулилло, хуб, тинҷ, саломати хубай. Не, аннулировать ҳуй намекунем, ҳозир ҳуй намекунем, бародаро. Аннулировать карда ҳеҷ намешавад дига, шероина. Ман намедонам, одамои мо намекунанд, мекарданд то 2 моҳ пеша, ҳозир намекунанд. Широинари Самара сози меҳмондорӣ мекунанд? Бале, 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 бародарҷон. Москвада не, дар шаҳри Самара омозе. Хуб, бародарои шаҳри Самара, бо шумо буд Бобоҷон 88. Намози шом шуда, бо шумо бихонем. Алло баракатон тия. Баъдтарак мумкин бо эфир кунам, ба хона рафам ё ки дар ҳамиҷа мекунем, намедонам. Ҳозир бачаҳо омадаистиянд, хай, бо чақчақ мекунем. Раҳмат барои дастгиритон, барои ҳурмати иззатон. Кадмета салом нагуфта бошам, алейкум салом. Кадмета саволта ҷавоб тош, ба хотири Худо бахше. Ассалому алейкум раҳматуллоҳ, бобоҷон, сӯзи хуби, шукр, тинҷ. Аз омадӣ? Ай Тоҷикистон омадӣ? Бале, ай Тоҷикистон дина омадам, дар Самара фурмадам, қапиданам дар ҳамиҷа чанқа то бурмадам, самолёти тарафи Москваам сӯхт билетам. Ба ҳамон хотир, бародаро, бо дар Самара мондам. Ай Самара иншоалло бо мерам Москва. Хуб, бо чӣ бугум дигар? Хай, Худованд нигаҳбонтон, Алло баракатон. Хуб, дар алоқаем бо, иншоалло. Уф.